дар зимистони имсола ҳарчанд боришоти борон ва барф дар баъзе водиҳои мамлакат камтар ба назар расад ҳам, аммо дар доманакӯҳҳо боришоти зиёд ба қайд гирифта шудааст. масъулини шӯъбаи муҳити зист ва хоҷагии деҳқонии Рустамҷон дар шаҳри Ҳисор барои беталаб гузарондани зимистон ва аз сардӣ нигоҳ доштани паррандагону ҳайвонҳои ваҳшӣ дар кӯҳҳои ҳисори дараи Алмосӣ корҳои биотехникӣ мегузаронанд. ҳамин тариқ дар кӯҳ даштҳо дон ва коҳ партофта шуд, то ки ҷонварҳои инҷо ва паррандагони муқимӣ аз сармои зимистон ва гуруснагӣ раҳо ёбанд. имрӯз дар шаҳри Ҳисор корҳои биотехникӣ рафта истодааст, ки дар ҷамъияти Алмосӣ ба миқдори 150 килограмм гандум, 180 килограмм ҷав ва ба миқдори муайян пресс пӯшида истодаем, ки мақсади асосӣ ин ҳам бошад барои беталаф баровардани ҳайвонотҳои ваҳшии нодири шаҳри Ҳисор. Сеюм маротиба аст, ки мо дар фасли зимистон корҳои биотехникӣ гузаронда истодаем. Ин то давомникиш то моҳи март, феврал-март. аз хоҷагии деҳқонии Рустамҷони шаҳри Ҳисор маълумот доданд, ки дар ин ҷо якчанд паррандаву ҷонварҳо зиндагӣ мекунанд. Барои нигаҳдории онҳо дар рӯзҳои сарди зимистон ғизои зарурӣ омода шудааст. масъулин тасмим гирифтанд, ки дар мавзеъҳои зисти ҳайвоноти ваҳшӣ ва паррандагон ғалла ва хушок паҳн намоянд, то онҳоро аз хатари талаф шудан наҷот бидиҳанд. ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди хоҷагии Рустамҷон дар якҷоягӣ бо шӯъбаи ҳифзи муҳити зисти шаҳри Ҳисор ва ҷамоати деҳоти Алмосӣ барои ҳифзи ҷонварони ваҳшӣ ва паррандагон имрӯз хеле ки шумо дида истодаед, аз захираҳои хошоку ему гандум ва ҷав дар ин ҷоҳо пошидем, ки то ки онҳо аз сардии зимистон эмин монанд ва аз гуруснагӣ ҳалок нашаванд. барои ҳамин мо ҳамасола аз ҳисоби даромади хоҷагӣ пресси алафи коҳ, ҷав, гандум ва дигар намуди зироатҳоро барои хӯроки ҷонварони ваҳшӣ ва паррандагон захира менамоем. масъулин барои сиҳату саломат баровардани паррандагон ва дигар ҷонварон ба таври кофӣ хӯрока захира намуда ният доранд оянда шумораи ҷонварҳои кӯҳиро дар минтақа зиёд намоянд.